ассалому алайкум аҳли гурӯҳ. Мо дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорем. Бо даъвати акаи Фаррух мо 20 рӯз пеш омада будем. Пахтаҳоро мақсад дида будем, нарасоиҳо буд. Дар ҳамин ҷо мо мақсад бисёр витамин қуту корбарӣ кардем. Акаи Фаррух гирифтан мақсад пошидан. Результатое ки ҳозир шудагиянд, хай акаи Фаррух худаш гап мезанад. Кӯраки соз вай намекард. Вақти кӯрак мегирифт шонапартоию мақсад ки вайш бисёртар буда ҳисоб. Мо шабакаҳои интернетиро дидем, ба Агроолам муроҷиат кардем, масъалаи омадан вохӯриҳо гузарондан бо мо. Баъд асос мо шонапартои қатъибониҳо кор кардем. Шукри Худои наҳози ба ҳамагон маълумай шонапартоӣ хеле камай, умуман қариб ки 10% ба назар мераса намераса. Дига мақсад ки чизе ки ами даркория барои худша ами пахтаи мо гирифтагия. ҳозир бо мо ами акаи Фаррух корбарӣ мекунем. Оиди ами кӯракбандӣ мақсад кӯрака калон кардан, вазна бисёртар кардан ба кор мекунем. Мақсад якта агар фрутрелла гирем, дар таркибиш калсий дорад. Ин эластичный, яъне ки вақте ки шона партофтанда намемонад, клейкада мемонад дар таркиби калсий. Баъд дигар витамино ҳаст, мақсад сулфат калий ҳаст, барои основной барои ҳосил кор мекунад. Вазни кӯрак ҳоли монофосфат калий ҳаст, дар таркибиш 52% фосфору 34% калий. Баъд плюс инда дар ҳамин ҷо бояд мо магний тием. Чӣ хел ки дистем дар гузашта ихена буд. Рости гап кӯрак бисёр мегирифт, не ки шонапартои бисёртар буд. Ноз дистем аллакай ба шумо маълуме ки қариб ки нест ҳама чиз. Уже чизе ки мақсад ки дар кора кӯрак ки дар кора уже гирифтагия. Дар гузашта хай ҳосили мо у қадар хуб набуд. Ина шукри Худо ки бо ина бо шумо ҳамкорӣ кардастем, бо ояндаҳо бо иншоалло бо ҳамкорӣ мекунем. Раҳмат хай барои дастгиритон, барои мақсад ки вақти хутона дариқ надошта ина омадем.